Салом дуруд мухлисон аводорони варзиши рақами яки дунё. Майдонтижи бо заралуқа аст ва топ хабарҳои футболиро пешкаши шумо мекунад. Хабари хуш аз Барселона, ана Лионел Месси бошад, ба дастаи аввалини худ бармегардад. Бо ин ва дигар маълумотҳои ҷолиб аз онлайн футбол дар барномаи имрӯза шуморо ошно мекунем. Лайк мондан ва обуна шудан дар каналро фаромӯш накунед. Мо бошем, оғоз мекунем. Жером Боатенг ба Бавария баргашт. Дар ин бора аллакай як қатор нашрё хабар доданд. Аз ҷумла журналист Фабрицо Романо маълумоти зеринро тасдиқ намуд. Аз аксҳое, ки дар сомонаи расмии дастаи Мюнхенӣ нашр шуданд, мухлисон аллакай шоҳиди он гаштанд, ки чӣ гуна Боатенг дар Бавария тамрин карда истодааст. Ҳарчанд мюнхениҳо то оиди шартнома бастанд бо ӯ расман хабар надоданд. Охирон дастаи Жером Лиони Фаронса буд, ки шартномаи тарафҳо ҳанӯз 1 июл ба анҷом расида буд. Вале аз чӣ сабаб бошад, ки ҳимоятгар тобистон барои худ дастаи нав пайдо карда натавонист ва ҳоло дар мобайни мавсим ба Бавария баргашт. Мюнхениҳо ӯро тамоман бе пул ба даст оварданд, албатта ба ҷуз аз масрафҳо барои маошаш. Чанде пеш хабар дода шуда буд, ки Бавария пас аз рафтани Бенҷамин Павар мехоҳад ивазкунандаи ӯро пайдо кунад ва шояд ин нафар маҳз Боатенг бошад. Ҳарчанд мо шубҳа дорем, ки мюнхениҳо бо Жером шартномаи дарозмуддат мебанданд. Бо эҳтимоли калон шартнома танҳо то охири ҳамин мавсим хоҳад буд ва шояд имкони дароз кардани он ба як мавсими дигар низ ҷой дошта бошад. Албатта ин дигар он Боатенге нест, ки 4-5 сол пеш дар Бавария медурахшид, вале таҷрибаи бузурги ӯ дар ин даста метавонад ҷиҳатҳои заифи ӯро ҷуброн кунад. Хотиррасон мекунем, ки дирӯз Бавария бо Лейпциг мусовӣ кард ва ҳамин тавр ба мавқеи сеюми ҷадвал фаромад. Аз ин хотир барои пурқувват кардани ҳайат кадрҳои нав халал намерасонанд. Дӯстон, ин ҳафта ҳафтаи Лигаи Чемпионӣ аст. Дар Аврупо моро як қатор рақобатҳои бисёрам ҷолиб интизоранд, вале пеш аз ин шоми рӯзи душанбе рақобати бисёрам ҷолиб байни дастҳои Алнаср ва Истиқлол баргузор мегардад. Оё Истиқлол дар меҳмонии Алнаср метавонад ҳадди ақал як имтиёз ба даст орад? Тамошои рақобатро ҳамроҳ бо ягикс метавонед босам ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз суми гушовка Нури Дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди майдон. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона. Ягон рӯзе нест, ки аз ин даста як хабари наве набарояд. Дар яке аз барномаҳои гузаштаи худ оиди он гап зада будем, ки судьи олии Испания Барсаро дар пора додан ба доварон гунаҳкор медонад ва мехоҳад, ки даста муҷозот шавад. Айни ҳол кофтукоп идома дорад. Нашрияи Марка менависад, ки агар гуноҳи Барселона ниҳоят тасдиқ шавад, пас дастаро метавонанд як мавсим аз Лигаи Чемпионҳо хориҷ кунанд ва ҳамчунин Каталонио ҳунарнамои худро аз сегунда, яъне аз Лигаи Поёнии Испания оғоз хоҳанд кард. Ба фикрам бори садум аст, ки ин хабар мебарояд, вале ҳамону Каталонио дар Лалига ва Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунанд. Барселонаро то ин дам ҷазо надоданд. Ҷазои сахттарини Барса ин танҳо дар як гурӯҳ қарор гирифтанд бо Бавария буд, ки хушбахтона ин мавсим онҳо дар Лигаи Чемпионҳо дар гурӯҳҳои гуногун бозӣ мекунанд. Хулоса, ҳамаи ин гуноҳҳои Барселона ва ҷазо додани даста ҳоло тасдиқ нашудааст, аммо аз Каталонио хабарҳои расмӣ ҳастанд, ки хушҳолкунанда мебошанд. Барса дар сомонаи расмии худ оиди даромаду масрафҳои мавсими гузаштааш ҳисобо дод. Маълум гардид, ки Каталонио дар мавсими 2022-23 дар умум 1,259,000,000 евро ба даст оварданд. Пас аз масрафҳо даромади тозаи Барса 304 миллион евроро ташкил додааст, ки ин рекорди чанд соли охир аст. Ҳамчунин хабар дода шуд, ки қарзҳои даста низ камтар гардиданд. Соли 2021 он ба 680 миллион евро баробар буд. Ҳоло бошад 552 миллион евроро ташкил медиҳад. Аз ин бармеояд, ки ҳолати молиявии Барса рӯз аз рӯз беҳтару беҳтар мегардад. Ба ақидаи роҳбарият, аллакай тобистони соли оянда Барселона метавонад ба худ харидории бозингаони қиматбаҳоро имкон диҳад. Аммо кори якуме, ки даста анҷом медиҳад, ин пурра харидорӣ кардани Жоао Феликс ва Жоао Канселу мебошад. Хотиррасон мекунем, ки айниҳол онҳо танҳо барои як мавсим ба иҷора гирифта шуданд. Оиди Феликс ҳоло маълумоти дақиқе нест, вале дар мавриди Канселу гуфта мешавад, ки Каталониҳо ӯро бо арзиши 35 миллион евро ба пуррагӣ харидорӣ хоҳанд кард ва аллакай дар ин масъала бо Манчестер Сити ба мувофиқа расиданд. Корҳои Интер Майами бидуни Месси ба қавле турб мебошанд. Дастаи Дэвид Бекхэм дирӯз зидди рақиби начандон пурқувват Ню Йорк Сити рақобат кард, вале босам натавонист ғалаба ба даст орад. Интер Майами бо як азоб мусовиро наҷот дод. Томас Авилес дар дақиқаи 5-уми иловагӣ
ва голаш ҳисобро баробар намуд. Оиди Месси бошад, ҳоло аниқ нест ки ӯ кай ба майдон бармегардад. Дирӯз як нашрияи амрикоӣ хабар дод ки ҳамлагари аргентинӣ ин мавсим дигар ба майдон баромада наметавонад. Мавсими мунтазами MLS 21 октябр ба анҷом мерасад. Пас аз он плей-офф оғоз мешавад ки он аз 25 октябр то 9 декабр давом хоҳад кард. Интер Майами дар плей-офф иштирок мекунад ё не, аз 4 бозии навбатиаш вобаста аст. Барои роҳ ёфтан ҳадди ақал ба марҳилаи интихобии плей-офф ба Майами лозим аст ба мавқеи 9 ҷадвал барояд. Айни ҳол даста дар мавқеи 13-ум аст. Иштироки Месси дар рақобатҳои оянда ҳатмӣ мебошанд. Ва новобаста аз маълумоти нашриё ки гӯё Месси ин мавсим ба майдон намебарояд, сармураббии Интер Майами Херардо Мартино умед дорад ки ҳамлагари аргентинӣ дар бозиҳои оянда иштирок хоҳад кард. Рақобати навбатии мо зидди Чикаго аст. Пас аз он моро бозӣ бо Синсинати интизор аст, ки айни ҳол пешсафи чемпионат аст. Мебинем, кани ҳолати Месси то он вақт чӣ гуна хоҳад шуд. Айни ҳол ӯ аз ҳамдастҳои дигараш дар алоҳидагӣ тамрин карда истодааст, вале худро беҳтар ҳис мекунад, гуфт Мартино. Месси бояд дар Интер Майами ҳарчи бештар бозӣ кунаду ҳарчи бештар саҳми худро дар ин даста гузорад, зеро ҳамагӣ ду мавсим дар ихтиёр дорад. Тавре ки нашрияи Эл Насионал хабар медиҳад, тобистони соли 2025 пас аз он ки шартномаи Месси бо Интер Майами ба анҷом мерасад, ӯ ният доштааст ки ба дастаи Ньюэлс Олд Бойзи Аргентина гузариш кунад. Хотиррасон мекунем ки ин даста дастаи аввалини Месси мебошад. Ӯ аз соли 1994 то 2000-ум дар академияи Олд Бойз бозӣ кардааст. Хоҳиши бозгашт ба ин дастаро чанде пеш худи Месси ҳам баён карда буд. Ҳамеша ва хусусан пас аз он ки чемпиони ҷаҳон шудам, ман мехоҳам ҳарчи бештар аз футболи аргентинӣ ҳаловат барам. Ният дорам дар оянда ба Ньюэлс Олд Бойз баргардам. Вақте хурдсол будам, ин даста маро тарбия кардааст. Димариам аз Росарио аст ва ӯ низ метавонад ҳамрӯи ман онҷо бозӣ кунад, вале намедонам ки ӯ дар оянда чӣ нақшао дорад, гуфт ҳамлагари аргентинӣ. Чунон ба назар мерасад ки ҷоми ҷаҳони Қатар ба корномаи ҷиддии Месси нуқта гузошт. Пас аз чемпионӣ дар мундиал, Лео ҳарчи бештар оиди дур шудан аз футболи аврупоӣ ва ҳаловат бурдан аз зиндагиву оила гап мезанад. Мо ҳамчун мухлиси футбол мехостем ки ҳам Месси ва ҳам Роналдо ҳарчи бештар дар аврупо бозӣ кунанд, вале вақт ба ҳеҷ кас раҳм намекунад. Бо ҳамин тамом, дӯстон, бо шумо буд канали Майдон Тиҷӣ ва ман Беҳрӯз Артиков. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.